салом ба азёни гурӯҳи пайвандгар, умедворам хуб ҳастед. мисли ҳамеша лайк, обуна шавед, дӯстони худро даъват кунед. гурӯҳи боэътимод аст, яъне беҳтарин меваҳо, ниҳолҳо, қаламчаҳо аз беҳтарин меваҳо метавонед дархост кунед, дарёфт кунед. ин нашботи калоне ки шумо мебинед соли як аст. боз аз ин калон мешавад. баъзе одамо инро изумруд намегӯянд. муҳим нест номаш, муҳим ки бисёр мепурсед нашботи калон 2 сол аст мепурсед. марҳамат, хеле ниҳол кам аст. кадомеда ки аз ҳамин ниҳолҳо дар хонаҳошон, дар боғҳошон бо ҳамин сифат мехоҳед, марҳамат дархост кунед ва ба мисли ҳамин нок ё нашботӣ 5-6 намуд дорем. нокам нашботиам ҳама намудаш аст аз беҳтаринҳо ва дигар меваҳо, ҳама намуд меваҳои беҳтарин мешавад. хоҳиш карда мешавад танҳо дар ватсап нависед ва мисли ҳамеша дар охир лайк.